дар даври 17-уми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон байни дастаҳои Лига Якум дастаи Моҳир дар майдонаш бо дастаи Шоҳмансури пойтахт майдондорӣ намуданд. Дар ин вохӯрӣ шогирдони Сиявуш Боев 9 маротиба хати дарвозаи тими меҳмононро рахна сохтанд. Бозингарони дастаи меҳмонон танҳо бо задани як гол даст ёфтанд ки ин ҳам бошад аз зарбаи ҷаримавии 11 метра иҷро гардид. ёдовар бояд шуд ки ду ҳамлавари бо маҳорати дастаи Моҳир Баҳровар Ҳалимов ва Акмал Зулполиев дар ин рақобат се голиро дар номи худ сабт карданд. ҳамин тариқ то охири вохӯрӣ Муҳаммад Насриддинов, Дилшод Тағоев ва Муродбек Юсупов аз тими Моҳир як голи ба дарвозаи Шоҳмансур ворид намуда ғалабаи навбатии дастаро таъмин сохтанд ва бо ҳамин вохӯрӣ дастаҳои Моҳири ноҳияи Ёвон ва Шоҳмансури шаҳри Душанбе 9-1 ба анҷом расид. ҳамчунин дар доираи ҳамин давр дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб дар варзишгоҳи худ тими панчери ноҳияи Ҷалолиддини Балхиро қабул намуд. Вохӯри ин ду дастаи пурқувват аз ибтидо то ба анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифт. Дар дақиқаи 8 бо як ҳуҷуми созмондодаи бозингарони дастаи Равшан футболбозони тими Паншер дар назди дарвозаи худ ба қоидаститезӣ роҳ доданд ки дар ин ҳолат зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин гардид. Далер Шомуродов дар иҷрои зарбаи пеналти ба хатогӣ роҳ дода натавонист ки тӯбро ба дарвозаи паншериҳо ворид намояд. Дар идомаи рақобат бозингарони ҳар ду тим барои рахна сохтани дарвозаҳои якдигар ҳуҷумҳо созмон медоданд, вале ҳолатҳои ба миён омадаро ба манфиати хеш истифода бурда натавонистанд ва ҳамин тавр қисмати аввал бе задани гол ба анҷом расиду дастаҳо ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми майдондорӣ низ тезу тун ва пуршиддат ҷараён гирифт. нахустшуда бозингарони дастаи Паншер дар дақиқаи 71 ҳисобро кушоданд. муаллифи гол ҳамлавар рақами 9 Насим Маҳмадқулов ба ҳисоб меравад. бо гузарош шудани 7 дақиқаи дигар бозингари соҳибони майдон Наврӯз Рустамов ҳисобро баробар 1-1 намуд. дар дақиқаи 89 бошад бозингари дигари дастаи Равшан рақами 8 Абдураҳмон Нозимов аз як имконияти мусоид истифода бурда тури дарвозаи Паншерро рахна сохта тимашро ба пеш баровард. дар 5 дақиқаи илова намуда бошад Насим Маҳмадқулов аз ҳайати тими меҳмонон аз як ҳолати хуб истифода намуда тӯбро ба дарвозаи Равшан ворид сохт. довари марказ бошад Насим Ҳамидов ин голи задаи бозингарони дастаи Паншерро ҳолати офсайд эълон намуда бекор кард. ҳамин тариқ вохӯрии дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва Паншери ноҳияи Балхӣ 2-1 ба суди соҳибони майдон ба поён расид.